дар сомонаи интернетӣ Илҳом Ёқубов яъне бо ҳамун суханҳои худаш мехоҳад ҷомеаро ба таҳлука андозад, байни ҷомеа фитнаро барқарор созад. Аммо як чизи дигарро бояд қайд кардан зарур аст, ки ин Илҳом Ёқубов ёки боз Илҳом Ёқубзода гӯем яке аз ҳаммаслакони Муҳиддин Кабирӣ мебошад, ки бо як ибораи дағл ҳам карда гӯем лӯбиёвӣ каду лаънат ба ҳарду, яъне ин аз Муҳиддин Кабирӣ аз рафтори кирдораш ягон хел фарқе надорад. ҳарду хоин ҳастанд, яъне ҳарду хоин ҳастанд, ҳарду фурӯхтагон ҳастанд, ки барои манфиати худ шуд, яъне манфиати худро аз манфиати давлату миллат онҳо боло донистанд. Онҳо яъне онҳоро дар умум шахс гуфтан ёки шахсият гуфтан номумкин аст, барои он ки онҳо яъне фурӯхташудагонанд. Илҳом Ёқубов дар фейсбук баромадҳое мекунад, ки он ҳама барномарезӣ, он ҳама нақшҳое, ки онҳо доранд, собиқ гузашта дар ҳизби Наҳсати Ислом ҳамин чиз ба назар мерасид. Ва боз як чизро қайд кардан зарур аст, ки ҷомеаи ҷаҳонӣ ба инҳо як минбар дода боз иҷозат медиҳад, ки баромада дар бораи ватану миллати худ яъне сухан кунанд ёки ватани миллати худро пас зананд. Чуноне ки тамоми ҷомеаи ҷаҳонӣ барои мубориза бар зидди экстремизм ва терроризм мубориза мебарад ва боз ба чашм меразад, ки баъзан ташкилотҳое ёки ташкилотҳои байналхалқӣ ёки байналмилалӣ ҳастанд, ки шахсиятҳое, ки масалан ҳамчун ифротгаро ёки терроризм, экстремизм яъне тасдиқ шуданд, онҳо дастгирӣ мекунанд. Ин ба монанди Илҳом Ёқубов, Муҳаммад Иқболи Садриддин, Муҳиддин Кабирӣ, масалан Шарофиддин Гадоев, яъне инҳо ҳам ба монанди инҳо мутаассифона инҳоро дастгирӣ мекунанд. Ин бисёр боиси таассуф аст. Илҳом Ёқубов, ин чизро ту бояд дарк кун, ки мо имрӯз ҷавонони соҳибистиқлол барои ободии ватан саҳмгузор мешавем ва барои тӯбарин ва ҳаммаслакони тӯбарин мо яъне гумроҳ намешавем ва то ҷон дар бадан дорем барои тӯбаринҳо мубориза мебарем, барои ту дар ватан ҷой нест.